ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш.TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рой кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадрон Toyota Corolla ҳастае ки соли бароишаш 2005 солае ки бензини холие. моторош мега 1.6 литраи коробкаш автомат. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Электропакет, 1 сола ҳуҷҷат, раднои краска сафед, 4 диска 4.80% дорад. мошин мега дар ҳолати хуби техника мега срочно фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ. бо арзонтар ҳам мекунем, мега ягон Toyota Camry ёки Mercedes бошад, мегад болоиш пул метем алиш мекунем. ягон сечка ёки Toyota Camry болои ҳай мошиншо сум метан. кадоми сумка мегирам арзонтар мекунем, мега омада аз пеш бинед. ин мошин дар ноҳияи Вахш қарор дорад. 45000 сомонӣ бо арзона мешавад. рақамо тисфелшон аст. кадоми шумо харидор бошед аз ҳамин рақамо дигар маълумоташа гирем. бензини холия мошин мега 100%. агар шумо дохали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан бошад, бародарон азиз, инам хел сурат маълумот чорӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. лайкора гузорем ва навора подлисаш кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон. ваз 2106 ҳастае ки соли бароишаш 2001 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литраи коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонш мега нав ҳастае. соҳибшо ҳуҷҷат дорад, яки нагуфтанд чанқа ҳуҷҷат мега срок дорад. раднои краска аст. салоншо ҳам тоза. мошин мега дар ҳолати хуби техникаи. хеле ки дасти як одам нагаштагиай. нархи мошина мега 8000 сомонӣ бародарон. бо арзонтар ҳам мешавад. ин мошин дар шаҳри Истарошан қарор дорад. 8000 сомонӣ бо арзони муомилаи хуб дорад. рақамо телефоншо тисел аст. кадоми шумо харидор бошед аз ҳамин рақамо дигар маълумотша мерем. ваз 2106 2001 сол нахаду. маълумотҳои пурра ва аниқташа аз соҳибашон гирем. бо камтари дигар арзон муомила мешавад. лайкора гузорем ва силкаи навори моро дар ватсап имо чизи дорен силкаша подлисаш кунем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон. Toyota Corolla ҳастае ки соли бароишаш 2009 солае ки сӯзифираш бензини холия. авио мотор 1.6 литраи коробкаш автомат. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска 4.80% кондитсионер ҳам хеле чиёш ҳамаш ҳастае. раднои краска сафед. мошин мега нахаду монитор электропакет ҳамаш 100%. мошина камбудиша рости гап нагуфтиян. нархи мошина мега 75 та гуфтесем бо арзон ҳам мешавад. ин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 75000 сомонӣ муомила ва савдош дар назди капот. кадоми шумо ки мехоҳед рақамҳои мегафоншон настигаст, аз ин рақамо дигар маълумотҳои пурраша мегиред. марамат занг занед. танҳо одамони харидор. агар шумо дар ягон маркаи дигар хел мошин дар кор бошад, харидорӣ бошед, дар комментари ҳастед ки чӣ хел марка мошин харастед. мо агар ки ёфтем пешниҳод шуд, албатта видео када баҳри шумо омода мекунем. фақат лайкора гузорем, дареғ надорем ва силкара подлисаш кунем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон. Mercedes-Benz C-класс ки сечкаи сиёҳ соли бароишаш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекард. моторош 1.8 литраи коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 калпакҳои заводскои худа 4.70% раднои краска сиёҳ, хадабой люк, электропакет ҳамаш кор мекунад. маълумотҳои пурра ва аниқташа аз соҳибашон пурсида мегирем. нархи мошина мега 40000 сомонӣ гуфтесем бо арзон мешавад. ин мошин дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. 40000 сомонӣ бародарон. бо арзонтар када метиҳанд ки ҳама ҷош кор мекунад. нахадо мега соҳибшон. кадоми шумо ки мехоҳед ягон вариант дошта бошед, рақамо тисфелшон навистагааст. дигар маълумотҳои пурраша мегирем. шумо дам агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ хона, замин, квартира бошад, сурат маълумот рақамото ва нархоша нависта рой кунем, фурӯшта мегузорем. панҷум мошини фурӯшӣ аст бародарон. ваз 21015 ҳастае ки мошинои советскии молодёжни светои сафед. соли бароишаш 2001 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. гази E4 дорад.
мотор ҷойга 7 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Раднои краска сафед, 4 дискаҳои худаш, 4 балонаи 70%, магнитофон ҳамаш кор мекунад. Мошин мегад нахадаст ҳамаҷо 100% дурни ҳамин шаҳр пойтахта гаштага аст. срочно мегад пул дар кора мефурӯшад бо нархи 13500 сомон. Бадун азиз, бисёри баъд не камтар дига мегад муомила мешавад. Ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. 13500 сомонӣ. аз шумо хоҳиш ва илтимос кардагия ки мисол беҳуда мегад занг назана, фақат одамони харидори конкретна. рақамҳои телефоншон нависакаса кадоми шумо мехоҳед марҳамат занг занед, камтар дига муомила мешавад дар шаҳри Душанбе. лайкҳоро занед ва навори моро дар WhatsApp имо чизе дорен падилташ кунед. раҳмат барои дастгиритон. шашум мошини фурӯшӣ ҳастаи Балатрон ВАЗ 21099 ҳастае ки соли бароишаш 1995 ҳастае ки 1995 соли ки бензини холия суди чӯлиш. моторош мега 1.5 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин мега 100%, 4 та балон мега навай соҳибшон мегад. мотор коробкамаш 100%, ҳуҷҷатҳои солонаш мега бурчидагия. балон мега нав, 4 дискаи худаш, мотор коробкаш 100%. камбудиш дӯстони азиз, яъне ки нагуфтиян. хоб срочно мегад мефурӯшад бо нархи 5600 сомонӣ. 5650 сомон навистиян соҳибшон ҳамин хел нарх. тоқа вариантҳои сума мегад алиш намешад, суми холӣ дар кора. бо камтар дига мега ягон сум чойпулишона мега бо минус мекунем, арзон мекунем мега срочно сум дар кора. ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. 5600 сомонӣ, 95 сол, ВАЗ 21099. кадоми шумо ки мехоҳед рақамҳои мегафоншон навистага аст, марҳамат дига маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи Бадрон Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи хетчбек молодёжни светои ҳамин хел саус кабуд. соли бароишаш 1997 ҳастае ки 1997 сол бензин газ сардаш кор мекард. моторош прасто 1.6 литр, коробка механика, системи мошин мегад беҳтарин, бениҳоят тоза. мошин мегад задагӣ пӯшидагӣ надорад, 4 та балон мегад пачкай, мотор мегад беҳтарин, масъала намехӯрад, 1 сола ҳуҷҷат дорад ва кондитсионерам дорад. 4 балон пачка, 4 калпак, чихолои пачка, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мегад ягон камбуд надорад, ҳамаҷо 100%. устора биёр мегад, проверка мегад, устора биёр мегад, лабойхе проверка ҳамаҷо 100%. нархи мошина мегад 33000 гуфтасем, бо арзон муомила мешавад. ин мошинам дар пойтахт шаҳри Душанбе қарор дорад. лобойхе мега биё проверка мега, бо савдо када арзон када мега метиен соҳибшон. рақамҳои телефоншон мегафон аст, марҳамат занг занед. фақат ҳамин дарош ручное ки ручное мисол электропакет надорад. дига кондитсионер, балон, ҳуҷҷат ҳамаш 100%. дӯстони азиз, агар шумо дар хали мошини фурӯшӣ бошад, боркаш, хоназамин, метавонед ки шумо модам роҳӣ кунед, мо ҳамин хел фурӯшда рекламада мегузорем. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастаи Бадрон бояд тега аст ВАЗ 2106 ҳастае ки светои сафед, соли бароишаш 1980 сол. бензини холия суди чӯлиш, моторош 1.6 литраи коробка механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад раднои краскам хел сафед, 4 балонаи нав ва 8 моҳи дига мегад танировка дорад. 4 балонаи пачка, 4 диска, раднои краска, магнитофон, 8 моҳи дига танировка. ин мошин дар шаҳри Колоб қарор дорад, фурӯхта бошад бо нархи 11000 сомонӣ. бо камтар дига мега арзон мекунем, чихолои нави оригинал чотка задага аст. шаҳри Колоб 11000 сомонӣ. рақамҳошон дар поёни видео аст. билайна кадоми шумо ки мехоҳед дига маълумотҳои пурраша гирем, бо камтар дига арзон мекунем мега танировка ҳамаш сурок дорад. лайкҳоро занед, даряқ надоред чӣ мошине ки мехарем дар комментария пурра када нависед ки чӣ хел мошин ба шумо дар кора. мо мошинои шумо гуфтагир албатта ҷудо када видео када пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи Бадрон бояд тега астаи Hyundai Starex ки соли бароишаш 2002 сола ки сӯзишгоҳиш дизеле. авто моторош 2 литраи коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техника мега, неки камтара мегад меличовка кор дорад. айхро мегад мотор дуро пура маш 100%, фақат камтар ҳамин берунда ҳамин косметически кор дора мега соҳибшон. мотор мегад прастой кафидагӣ варид мега надорад, фақат камтар краска праска бамперошда камтар кор дорад. нархи мошина мега 15000 сомонӣ гуфтасем, бо ҳаминам арзон мекунанд. ин Hyundai Starex дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. хоб сӯзишвориш дизел, моторош 2 литр, мошин мега нахаду камтар расход дорад. дигарша худо мекунед. нархи мошине ки арзон накард Бадрон. рақамҳои телефоншон мегафон аст, кадоми шумо мехарен дастсрочни
метавонед занг зад дигар маълумоти пурра шава аз соҳибашон гиред. даҳум мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббардорон Opel Vectra A ҳастад ки соли бароишаш 1990 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш 1.6 литри коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега соза ине ки камтар кор дорад. танашда краска ҳамин хел кор дорад ки балошам хай простой аст. яъне ки мошин камкам хелош пусидагӣ занг задагӣ ва краска мекунен 90 сола ки ҳолати хуб дай мошин обшим разхо дорад не ки бениҳоят нархаш арзон ай 7500 сомония мегабардорон бо ҳамирам ягон суннига арзон мекунанд ки ай мошин агар як 2000 сомон расход кунад мошин нахадом мешавад хайна то 3000 сомон ам бошад агар мошин яъне ки 100% мешавад. ин мошин дар душанбе 7500 сомонӣ рақамҳои телефоншон ина найсагаст. будам бардорем ки дар комментария хоҳиш карда ки ам хеле Vectra арзон монем яъне ки агар корам дошта боша гуфта буданд мисол монем ина вариантотун азиз метавонед ки дигар маълумота гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббардорон бояд тайга аст Hyundai Starex ки мошинои мусофиркаш соли бароишаш 2000 мебардоранд ки инашам дизелай. мотораш 2 литри коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мотораш мега навай балонош мега нав аст сирош мега пул дар кура арзон када мефурӯшем. нархи мошина мега 19000 сомонӣ аст бисёри бад не камтаре дига мега ягон чойпули арзон мекунем. 4 диска 4 балонои нав моторшон мега нав кадаги аст салон тоза магнитофон ҳамаш кор мекунад. хай баъдро камбудиша нагуфтиянд. Hyundai Starex арзона ки чӣ хеле шумо дар комментария ба мо хоҳиш карда будем. ин мошин дар шаҳри ҳисор қарор дорад фурӯхта мешавад бо нархи 19000 сомонӣ. кадоми шумо мехаред чӣ коре ки мекунед дар рақамошон мегафон аст аз ҳамин рақамо маълумоти пурра ва аниқташа занг зада худтон гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббардорон Daewoo Nexi ҳастад ки Nexi арзона ки светои сафед соли бароишаш 1995 ҳастад ки 1995 сол бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш 1.6 литри коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега хеле нахадо мера фақат камбудиш амина ки камтара мега мотор дуд мекунад. соҳибшон ҳамин хел гуфта документҳои солонаш мега буд шудаги аст ҳамин хел родной краска электропакет 4 балонои 60% аст ҳамин хел сайстайна. мошин мега нахадо фақат мотор дуд мекунад инаша хай расходша худтон мекунед. нархи мошин бадор 6500 сомонӣ бо камтара дига арзонша не ки бисёри бад не бо камтара дига мега савдо мекунем. ин мошин дар шаҳри бохта Қурғонтепа қарор дорад. будан дар комментария ки ам хеле хоҳиш карда Nexi арзон намонем ина баҳри шумо агар ҳамин Nexi савдо нашида боша метавонед шумо савдо када гиред. рақамҳои телефоншон билад марамат тамос гирем. хоб ин бо 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.